умуман ба блогерҳо бисёртар дахолат дорад. ҳамин хабар Федератсияи Россия бо 4 кишвари дигар парвозҳои мунтазами худша барқарор кард. Барои чӣ бояд блогерҳо андоз супоранд? нафароне ки гирифтори бемории дил ҳастанд ё хирашавии чашм доранд, ба шумо доруи алҳадаяро тавсия медиҳем. капсула ва равғани сиёҳдона мебошад. инчунин барои зиёд кардани риш ё барои баланд кардани қад ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ё зиёд кардани мӯи сар ба шумо соф савдоро тавсия медиҳем. суроға дар рӯи экран. доставка ба ҳама шаҳрҳо карда мешавад. инчунин доруҳои варзишӣ низ дастрас кардан мумкин аст. ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. занг задани шумо дастгирии мо мебошад. аз номи юристи ҷой муроҷиат кунед, скидкатон мекунанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. навори имрӯзаи мо якчанд хабарҳои нав ва пешниҳоди шумо гардонидан, ба ҳамин хотир то охири навора бо диққат гӯш кунед. аз хабарҳо низ шумо ҳам бохабар бошед. нахустин хабари мо оиди корхонаи истеҳсолии дарутирезаи пластикӣ кушодан дар шаҳри Кӯлоб. ҳозир нусхаша мехонем, бо диққат гӯш кунед. дар шаҳри Кӯлоб корхонаи истеҳсолии дарутирезаҳои пластикӣ ба номи Ҳаким ба баҳрабардорӣ расид. дар ин корхона маҳсулотҳое ки лозима астаи барои кору фаъолията пеш бурдан, маҳсулотҳо аз Туркия ба ҷумҳурии Тоҷикистон ворид мегарданд ва дар ҷамоати деҳаи зиракӣ 10 нафари ами шаҳрвандои деҳаи зиракӣ соҳиби ҷои кор шуданд дар корхонаи дару тирезаи пластикӣ. дар ин корхонаи шаҳри Кӯлоб тиреза, дар, мизу курсӣ ва дигар намуди мебелҳо истеҳсол карда мешавад. яъне ки бародарони азиз, дар шаҳри Кӯлоб бо номи Ҳаким як корхонаи дар ва тиреза, миз, мебел бунёд гардид ва дар ин корхона 10 нафар шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷамоате ки мо ном гирифтем соҳиби ҷои кори доимӣ шиданд. акнун мегзарем ба қисми хабари навбатӣ, бо диққат гӯш кунед. хабари дуюмгии мо оиди бунёди корхонаҳои саноатӣ дар вилояти Хатлон. ҳамчуноне ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, барои ҷашни 30 солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон бунёди 380 корхонаву коргоҳи нави саноатӣ бо 2600 ҷои кор ба нақша гирифта шудааст. яъне ки барои ҷашни 30 солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон танҳо дар вилояти Хатлон 380 корхонаҳои нави саноатӣ бунёд мекунанд ки ба ҷои кор таъмин мекунад 2600 нафар шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон. гуфта шудааст ки фаъолияти ин корхонаву коргоҳҳо асосан ба истеҳсоли маҳсулоти смент, нахи пахта, барқ, орд, коркарди меваю сабзавот, шир, қаннодӣ, масолеҳҳои сохтмонӣ, маводҳои бастубанди тиббӣ, дузандагӣ ва дигар иншоот равона гардидааст. ҳамин чизҳое ки мо номбар кардем, бародарони азиз, дар 380 корхонаи вилояти Хатлон аз навсозӣ карда мешаванд ва мардум шаҳрвандои ана ҳамун ҷоҳо соҳиби ҷои кори доимӣ мегарданд. инак як хабари муҳими дигара айни ҳол ба шумо пешниҳод мегардонем ки махсусан ин хабар тааллуқ дорад ба шахсан хидима ва шахсиятҳое ки дар соҳаи ҳамин YouTube кору фаъолият мекунанд ё ки дар Instagram. умуман ба блогерҳо бисёртар дахолат дорад ҳамин хабар. дар шабакаҳои интернетӣ айни ҳол ин баҳсҳо зиёд рафтааст аз ҷониби баъзан нафарҳои пешбарандаҳои шабакаҳо ки барои чӣ бояд блогерҳо андоз супоранд. ҳозир камтар дар ин мавзӯъ суҳбат мекунем ва баъдан нусхаша ба шумо боз мехонем, гӯш мекунем. андоз супоридан аз ҷониби шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон барои чие? бародарони азиз, ба ҳамаи мо шумо маълум аст ки ҳар яки мо ҳатто дар хонаҳои истиқоматии худмон пули налог месупорем. яъне аз инҷа ба мо маълум аст ки ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон ҳар як кору фаъолияте ки мекунад ва аз ӯ кори кардаи худаш фоида ба даст ки овард, бояд вай ҳатман налоги давлата пардохт кунад. ва савол ба миён меояд боз ки барои чӣ блогерҳо налог месупоранд ва чандин нафарҳо дар ин бора норозигии худшона баён карданд. ҳозир осон ва сода ба шумо мефаҳмонам, мумкин ки чандин нафарат тарафдори ҳамин гапи мабошӣ. бародарони азиз, налог супоридан ба ҳамин хотир астае ки мисол ба ҳамаи мо шумо маълум аст ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон шабонаҳо роҳрӯбо ҳастанд
модарон ҳастанд, яъне ки занон роҳрӯбӣ мекунанд, гулу гулзор мешинонанд. Мисол ҳастай милитсия ҳастай, участковӣ ҳастай, умуман ҳама коргарҳое ки саҳми худшона дар пешрафти ҷомеа ва дар пешрафти ватан мегузоранд. Ва мову шумо аз фоидаи ба даст овардаи худмон ба давлат ки налог супоридем, ана ҳамин налоги пардохт кардаи мо музди маоши ҳамун шахсиятҳо мешавад. Мисол мегирем, агар ту ки инами шахсияте ки тамошо кардаиса ҳамин авора, агар ки ту налог пардохт кунӣ, мумкин ҳамин пардохт кардаи ту маоши ягон роҳрӯб мешавад, ё мумкин налоги пардохт кардаи ма маоши ягон коркуни милитсия мешавад. Ба ҳамин хотир ин чиза мову шумо бояд нодуруст нафаҳмем, хуб дарк кунем ки налог пардохт кардан и вобаста аз музди маоши коргаро ҳай. яъне ки мо налога дар ҳаво намепартоем, намерава сум. ҳар сумеро ки пардохт мекунем, вай ба манфиати ана ҳамин коргароае ки и коргаро ойлиг мегиранд, кору фаъолият мекунанд. Мисол мегирем, агар бародарони азиз, имрӯзҳо шукронаи худованд ки ҳамаи мо шумо дар хонаҳои худмон тинҷ ва ором шабо хоб ҳастем ва кай вақте ки дилхоҳ бошем гаштугузор мекунем. Чӣ коре ки касе рафора меброя мекуна, ягон кас сайди роҳша намегирад ва ягон кас ҳичишам намега. Ба ҳамин хотир ин чизҳоро барои обод карданаш кадр дар корай ва ӯ кадрҳо бояд музди маош бигиранд. Музди маоши гирифтаи вайҳо аз андоз споридаи мо зависид мекунад. Ба ҳамин хотир ҳамин чиза хоҳиш мекунам дуруст дарк кунен. Шахсан ин ама худам дар YouTube кору фаъолият мекунам, бештар барномаҳо мекунам. Шахсан агар худи мара биган ки ҳамин қадар та андоз биспор, ма ба ҷону дил қабул мекунам. Ҳоло он ки айни ҳол то ҳамин дам мо налог пардохт мекунем ва ин чиза ман намехостам ба шумо бугум, лекин аз сабабе ки чандин нафарҳо чандин видеоҳоро дар интернет дидем ки мардум норозигӣ кардестай, шахсан мо аллакай тӯли 3 сол 4 сол мешавад ки андоз месупорем, қонунӣ кору фаъолият мекунем. Акнун нусхаша ҳозир ба шумо мехонем, як бори дигар гӯш кунен ва хубтар бифаҳмен. Баъдан фикри ақидаи худтона дар ҳамин бора дар комментария бинависем. блогерони ҷумҳурии Тоҷикистонро ба кумитаи андоз даъват карда огоҳ намуданд ки онҳо бояд аз даромадашон дар шабакаҳои иҷтимоӣ YouTube ва Instagram андоз пардохт кунанд. ҳоло танзими андозбандии блогерҳо ва дар маҷмӯъ онҳое ки дар интернет даромад доранд таҳия карда мешавад. Шояд он ҳамзамон бо кодекси нави андоз ё баъдтар эътибор пайдо кунад. Аммо ин тақозои замон аст, зеро ин соҳа дар ҳоли рушд аст ва гардишҳои бузурги пулӣ дар кишварҳои пешрафта мавҷуданд. хабар доданд. Ба гуфтаи ӯ ҳама бояд дар назди қонун баробар бошанд, аз ҷумла блогерҳо. бародарони азиз, дар иҷа ҳозир танҳо дар мавзӯи блогерҳо бисёртар баҳс рафтесай. Ина ҳозир ман нусхаша ба шумо хондам ки дар ҳамин нусха гуфтагӣ ҳастай ки ҳар касе ки аз интернет фоида ба даст меёрад. Дар иҷа танҳо блогерҳо дохил намешаванд. Мисол мегирем шахсиятҳое ки магазини интернет доранд, ягон либоса мефурӯшанд, ягон обув мефурӯшанд. ҳамин шахсиятҳо ки аз интернет фоида диданд, ёрам бояд налог бисупоранд. ё мисол мегирем, агар шахсиятҳое ки дар Instagram ё ки дар YouTube конкурс мегзаронанд, ана ҳамин шахсиятҳоро низ бояд налоги давлата бисупоранд. Як бори дига таъкид мекунем ки ҳар коре ки набоша, агар мо шумо машғул шудем ва фоида ки ба даст овардем, бояд андози ӯро ба давлат пардохт кунем. ин чиз аз вақташ буд, ин чиз нав биромадагӣ нестай. мумкин оли бисёриёт бигӯянд ки бо як қонуни нав бировардан, бо як чизи зиёдтии дигар. Не, бародарони азиз, и дар китоби андоз, дар кодекси андоз аз вақташ буд мемонад ки ҳар чизе ки фоида ба даст меёрӣ, бояд ба давлат андози ӯро бисупорӣ. инак мегзарем ба қисми хабари охирони мо. оиди Федератсияи Россия бо 4 кишвари дигар парвозҳои мунтазами худша барқарор карданаш. Дар иҷа савол ба миён меояд ки оё дар ин 4 кишвар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам дохил ҳаст ё ин ки не. Мутаассифона дар ин 4 кишвар ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шидагӣ нест ва умедворем ки рӯзҳои наздик ё моҳҳои наздик бо ҷумҳурии Тоҷикистон низ парвозҳои худша барқарор мекунад. Бо диққат гӯш кунед. Федератсияи Россия қарор дод ки ба 4 кишвари дигар парвозҳои мунтазамро барқарор кунад. Хабар медиҳад штаби оперативии мубориза ба паҳншавии бемории кишвар. Гуфта мешавад аз 27 январ парвозҳо ба Финляндия, Ветнам, Ҳиндустон ва Қатар барқарор хоҳанд шуд.
ҳамин 4 давлате ки мо номбар кардем шурӯъ карда аз 27 январи ана ҳамин сол парвозҳои мунтазами худшона барқарор мекунанд. ва ин 4 давлате ки мо номбар кардем дар як ҳафта 2 парвозӣ ба ҳар яке аз давлатҳо анҷом дода мешавад. бародарони азиз, хабарҳои имрӯзаи мо ҳамин қабадан. видеоҳои нави моро интизор бошен ва хоҳиш мекунем ки оиди андозбандӣ ҳар касе ки фикри ақидаи худша метавонад дуруст ҷобаҷо карда дар комментария бинависа, баён куна. мо дар барномаи дигар фикри ақидаи ҳамаи шуморо оиди ҳамин чиз мехонем ва дигароро ҳам боз тамошо мекунанд. дар канали юрист тиҷои обуна шидана фаромӯш намекунем. худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон боша. то барномаҳои нав.